дар ҳамаи шаклҳои хоҷигидорӣ кишоварзон асосан кишти ғаларо ба роҳ монда барои таъмини амнияти озуқавории мамлакат саҳми бориз мегузоранд. Дар ду давра асосан кишти ғалладонагиҳо аз ҷумла гандум дар тирамоҳ ва аввали баҳор гузаронда мешавад. Ба гуфти мутахассисон, зиёд гардидани ҳосили гандум аз кишти саривақтӣ ва истифодаи технологияи парвариши он вобаста мебошад. Барои рӯёндани ҳосили баланди ғалладонагӣ истифода ва риоя кардани қоидаҳои кишоварзӣ аҳамияти калон дорад. Яке аз шартҳои асосии коштани тухмии хушсифату яккачини навъҳои серҳосилу ба бемориҳо тобовар ба ҳисоб меравад. Барои ҳосили дилхоҳ гирифтан, зироати гандуми тирамоҳӣ, саривақт гузарондани озуқадиҳӣ ва оби полезӣ муҳим дониста мешавад. Хусусан давраи панҷазанӣ ва давраи найчабарории гандуми тирамоҳӣ талабот ба озуқа ва обёрии полезӣ зиёд мебошад. Дар вақти кишти гандум додани нуриҳои фосфорӣ ва кайлигӣ лозим мебошад. Нуриҳои азотӣ бошад ду марҳила. Давраи панҷазанӣ ва найчабарории гандуми тирамоҳӣ лозим мебошад. Он вобаста ба ҳосилхезии замин бояд аз 120 то 150 килограммро ташкил диҳад. Давраи пухта расидани ҳосил мебошад. Айни ҳол чӣ бояд эътибор кардан лозим? Ба зидди қоидаҳои сӯхтор инобат ба гирифта боришоте ки имсол бисёр шуд, четои гандуми тирамоҳӣ бисёр алафҳои бегона авҷ гирифтагӣ, беҳтар мешуд ки ҳамина дари вақташ атрофаша тоза карда мондан қоидаҳои сӯхтора талаботаша ҷавобгӯ мебошад. Дар вақти интихоб кардани тухмӣ бояд ҳамин хоҷагоҳии тухмпарвар ҳамкорӣ каранда кор. Бевосита олимони соҳаи кишоварзӣ ҳамкорӣ карда мақсади асосӣ бардоштани ҳосилнокии гандуми тирамоҳӣ мебошад. мушоҳидаҳои бисёрсола нишон медиҳад, ки кишти пунбадона дар ҷумҳурӣ яке аз самтҳои муҳими соҳаи кишоварзӣ ба шумор меравад. рушди соҳаи пахтакорӣ ва истеҳсоли маҳсулот барои ноил шудан ба натиҷаҳои баланди истеҳсолӣ замина мегузорад. Фаъолияти корхонаҳои истеҳсолӣ афзун гардида барои таъмини аҳолӣ бо маҳсулоти хушсифати ватанӣ ва ғанӣ гардонидани бозори дохилӣ, ҳамчунин содироти маҳсулот ба хориҷи кишвар ба роҳ монда шудааст. Бино ба тавсияи олимони соҳа, кишти пунбадона дар чуқурии 10 сантиметр бо ҳарорати гармии 13-14 дараҷа ба мақсад мувофиқ буда, он дар заминҳои санглох ва хокӣ гузаронда мешавад. Барои саривақт қатор шудани ниҳоли пахта, пунбадонаро пеш аз кишт заҳролуд кардан лозим мебошад. Дар вилоят барои ноил шудан ба натиҷаҳои дилхоҳ, кишти зери плёнкаи пахта бештар ба роҳ монда шудааст. Таи 2 сол мешавад, ки кишоварзони вилоят аз усули инноватсионии пахтакорӣ истифода намуда, баҳри ноил шудан ба натиҷаҳои дилхоҳ аз тамоми воситаҳо истифода мебаранд. Ягонакунӣ қариб анҷом расонида шудааст. Маслиҳат медодем ки ҳозир эътибори якум ба зидди алафҳои бегона қадри имкон тезтар тоза кардани қитои пахта пуррагии алафҳои бегона. Дуюм, ақиб намондани ягонакунии пахта ҷиддӣ эътибор додан дар кор. Чунки ягонакунӣ чақадр давраҳои 3-4 барги чин агар анҷом ёбад, ин манфаати ҳосил аст. озуқаи плёнка бисёр лозим мебошад ки нурои азотӣ хатман истифода бурдан дар кор. Чунки агар фосфори калиги вақти кишт истифода бурда бошем, вақти вегетатсия, даври вегетатсия бояд истифода бурдани нурои азотӣ ба манфаат холӣ нест. ҷуворимакка дар байни зироати сермаҳсул аз хӯроки серғизоии соҳаи чорводорӣ маҳсуб меёбад. дони он яке аз қисматҳои асосии камбикорм ба ҳисоб меравад, ки барои баланд бардоштани маҳсулнокии чорводорӣ ва паррандапарварӣ хеле муҳим аст. аз рӯи ғизонокӣ 1 килограмм дони ҷуворимакка ба 1,3 воҳиди хӯрока баробар мебошад. дар таркиби дон 9 то 12% сафеда, 45% равған, миқдори зиёди қанд ва як миқдор клетчатка мавҷуд аст. Дар зироати ҷуворимакка гузаронда шуд. Бисёр қитое ки мушоҳида кардем дар давраи 8 барга қарор дорад. Айни вақт якум коркарди байни қаторӣ, алафҳои тоза кардан, озуқадиӣ, яке якбора ба зидди ҳашаротҳои зараррасон коркарди кимиёвӣ гузаронда, обёрии полизӣ гузаронда шуд. Мушоҳидаҳои бисёрсола мо нишон медиҳад ки дар ҷуворимакка 4 кирми асосӣ зарари ҷиддӣ мерасонад. Ин кирми тирамоҳӣ, кирми леукания, парвонаи маккаҷухорӣ, яъне ҷуворимакка ва кирми ғӯза мебошад. барои ҳаминам баъде ки коркарди кимиёвия дар вақти пайдошавии 5-8 барга коркард кардем, баъди 15-20 рӯз бояд такрорӣ як коркарди масалан як нишон дод
таҷрибаи мо нишон дод ки ҳамин зархимикати карагин бисёр сифати баланд нишон дод. мувофиқ будани иқлими макони кишт бо сифат гузарондани шудгор аз алафҳои бегона тоза кардани замин сари вақт бурдани мубориза бар зидди ҳашароти зараррасон ҳосилнокиро афзун менамояд. Бо риояи технологияи кишту парвариши зироатҳо хоҷигидорон дар истеҳсоли маҳсулоти гуногуни кишоварзӣ саҳм гузошта баҳри амалисозии таъмини амнияти озуқавории мамлакат тадбирҳои муҳим рӯи кор меоранд.